Дасти худро кор фармонам, миннати каси дига накунам. Бале, бале, беҳтарин. Осиёби сангия, ина бародаро, ова инҷа туғри кардаган, ина осиёб ба санг. Чиста нони тоҷикӣ хоҳишманд ҳастем. Марҳамат. Иҷозат, ина бародармон гид, барои мо гид шудага, ҳамчун як гиди шаҳри Вахш. Ина мо дар хизмати мо айда. Ҳамчун салом алайкум ва раҳматуллоҳ. Созен ҳазрат, саломатӣ хуба. Ина илоҳи умин, кушои шукр барори кор. Худованд файз бараката дар ҳамин манзили шумо зиёд гардонад. Худованд шуморо боз ҳам хонаи худ даъват намояд, имонтонро мустаҳкам кунад ва касби кортон баракат. Раҳматикаи Раҳмон Раҳим. Мо пеш аз карантин аз ҳаҷ омадем, аз хонаи Худо. Ба ҳамн хотир хай дар хонааш ҷои кори шумо даромада як ҷо як маълумот медодем, бо бисёр хуб мешид дар бораи ҳамин осиёб. Ай кадом сол соз кардем, чӣ қадар сол, агар хоҳиш дошта бошед. Осиёб 92 сол кор кардия, ай 92. Ман 26 сола бача будам. Шумо 26 сола, камтар аз мо хурдтар. 26 сола бача будам, ман кор кардам. Як 7 сол кор кардам. То 99 ман кор кард. Айн замон ба бо як ҷаргӣ шудам. Ҳамин қадиба дига бо қат шудам. Як чанд бо ина 18 ина ман аввалнавӣ шудам. Бо ина ҳунари мардумӣ накомад. 2018 ҳунарҳои мардумӣ ва сайёҳ буд. Сайёҳ буд. Дигар рӯз дига ман як рӯз дига хоб шудам. Хобам бибандам. Баъд баъд ав қадиба чӣ кардам? Баъд пеши ҳамин рафтам. Чӣ надорӣ? Метавонам гуфтам. Мақсад ман ҳунар усуба дору, мехоҳам ки ҳамин хизмати халқ ки ҳаҷҷанум расми худо беҳтарин уммати мо шахсе аст ки манфиат ба бародараш мерасад. Баъд дигар рӯз дигар ки рӯзи душанбе гу ҳамаша ҳал мекунад. Баъд муваффақиятан баъд ман ҳамин рӯз дигар ба мир дигар рӯз дигар шукунак бигӯем дигар бур аз балкон дигар шукунак дигар як як мушкилат дорад кор кардед, хайдена рӯз шуда дигар рӯз ҳам вақт ку айли айли шукр рафтан сена бина буда кашо мардум халқ худаш ёрдам намекунад ягон кас? Дасти худро кор фармонам, миннати каси дига накунам. Бале, бале, беҳтарин. О, эй, бобои милосия ва овод кайфта хурсан. Я я хеле гуфт мегӯяд. Албатта, албатта, албатта. Беҳтарин, беҳтарин. Мо дар вай рафтем. Шартуд рафтем. Қабодиён хато накунам, дар Қабодиён ҳамин осиёб ҳам хеле партофтагӣ аст. Ҳам хеле осиёб кардагӣ, мондагӣ партофтагӣ аст. Сангшам ҳам ҷо истодагӣ аст. Дар оманҷам беҳад мақсад мақсад ҳамин и на танҳо як мақсад ба фоидаи шумо, ҳар як шахсияте ки аз дигар давлат мебиёяд, иро мебинад, тарихи Тоҷикистон, тарихи. Албатта, албатта. Бале, бале. Ай бобо вақт амира рӯз кард, гандум мега наёмад. Гандум наёмад. Баъд мега ҳазрат Худованд ки ман чӣ кунам, ҳазрат Худованд ки гандум наёмад. Баъд гуфт ки ами шайтон гуфт ки мара хуш кун, ман гуфт ами гандум меояд. Рад карда баъд ҳазрат Худованд гуфт ки хуш кун. Баъд нем чува кард, ами чува ка баъд мондак намемонад ки охи. Ягон хаса ягон чиза меша рад меомад мега. Ами чува ами шайтон чӣ қадар Шарик аст. Шарик аст ча данҷа? Не агар ту агар ҳамин набоша бу гандум намереза. Намереза, не. Мереза. Рӯш не. Як баъд ман мешава, а? Беҳтарин. Саломат бошед. Раҳмат калон бобоҷон. Та як дуо битаина моро мардуми ғариба. Дар номаи амин бошмо. Баъд 2008 аз рафтагӣ аз Мошалло, беҳтарин. Гуфтум ку Худованд боз насиби хонаи худ гардонад шуморо. Дар аввал ман ҳамин гапа гуфтум азра. Худо нигаҳбонтон. Раҳмат. Иншолло насиб ягон вақт ба ҳазур бием, баъд кор мекунем як ҷоя. Иншолло мебинем канем. Худо хоҳад. Бародароне ки дар ноҳияи Вахш ҳастанд, ина мо омадем ба Вахша. Ина дӯстони азиз, инҷа Вахша, хай аюси офтоба беҳад безеб мешавад.